Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе назин духтаро, бо бозори Корвон омадем. Ҳами хеви брикалон, ҳама чи ҳастай бо вақти пальточои новинка, курткачо, брюкои джинс. И курткачо чанди бигӯ чиё? Духтарако нигоҳ кунед, ду расветкаи нархш 160 сомон размер доранд. Баъд ин моделҳои духтарак бе нишонте. Двоякои не хеле мепурсиден духтарако спортивкаи болош каротки боша. Ина духтаро чанд та рангиш омадаги аҷоиб хушрӯай. Ҳозир расветкаша нишон метиҳем. Чанд сомони ино? 270 сомон духтарако ба киртоошон бо ҳастай. Ина киртоошон духтаро тугмадора нигоҳ кунед, чӣ хушрӯакай дриф упаковкадай. Ию чанди? 250 сомон. Ранги бехостаги шумо оранжевый, вай марковни тёмни, кабути электрик, сиё, баъд хаки доранд духтарако. 250 сомон. Доставка низ доранд духтарако. Суроғаро борига мефаҳмонам. Бозори Корвон аз тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза якум қатор мешавад духтаро. Бо каси дар суроға нафаҳмои рақамҳои савдогарда метонем бинависен. Ини кардигану чандияи тигровӣ? 300 сомон. Ин духтаро ни моделиш бе остиниш чи? Бе остин вариантиш 280 сомон духтаро. Ба ин тигро омадани гукне чи хушрӯака и чандияй? 400 сомон. Янаҳа пухтагиёш рех 400 сомон. Я модели фасон овардиан нигоҳ куненда болош ва яй чӣ меган драп меган амира болоира чӣ мегуфтан на материала ки хушрӯакай тагиш хай хулоса хеле лёгкий начос дорад тигрови ина ду модель бидай 400 сомони ҳардушам. Ина танаи фурӯшанда хилишда ҳастай духтаро. Короткишам бидай короче остиндор остиниш оверсайз чанд намуд кисаошон чанд намуд бо рақамҳои савдогар дар нависен шумо дар адени сурат мепартоя 400 сомон у вариантошон. Баҷа курткачакҳои хушрӯ омадагия духтарако курткаҳо чанди бошанд? 300 сомон ҳами вариантҳо ҳамаша 250 300 сомон духтарони ду тарафа яъне иёш 400 сомони духтарои хушрӯма ив дастон чи? Ин духтаро ниматияш ҳам болош хушрӯай 300 сомон. На варианти боло курткаҳо 300 сомони. Шӯбачаҳо чанди бошанд? Инош 300 сом шӯбача, инош 280. Ина духтаро варианти 300 сомона ва 280 сомона тигрои новинка. Хулоса ҳама борои новинка. 300 сомон. Доико 300 дим. Мана дута юбка, ино 300. Ина духтаро инош 300 будай. Мана курткаи беҳар новинка, нав омадаги 400. Айо духтаро ду та расветка дошта 400 сомони будай. Ина суроғаро фаҳмондам нашуди доставка чунон ки гуфтам ватсапи савдогар данависен. Ани хеле гилдору барашко омада духтаро куртаро нишон метиҳем бинен версачо. Духтаро нарх пешина 300 сомон ҳозир грандиозни распродажа 200 сомон куртои тайёри барашкаги гулдор украшения дор. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯакан. Духтаро 200 сомон нигоҳ кунед чӣ моделҳои фасонак омадагиай. болошон пеш барашкаи аднатони видора ба ин тарафш гулдорай материали барашкаҳои гулдор куртаи тайёр 200 сомон. чанд моделай метонен версачи ам 200 духтаро ман қатора шумо да як чанел хеле чи нишон метиҳам силикон нишон метиҳам ба расветкоша хидмаҷа нишон метиҳам тона. Ина бардови дорад духтаро фиолетови дорад салатови дорад хаб бадаҷа бо чанд намуд виброи дига куртои 200 сомона ҳастай бо ватсап шонда нависен адени сурат мепартан ҳамира наздик нишон тиен. Ина духтаро не модель шабден чӣ хушрӯай 200 сомон. Ғав 300 дай бахшиш духтаро 300 сомон басари мара наем бо 300 сомон. Иш чи? Иран варианти 300 сомон дай духтарако драпай. Дуека инаш чанд? Я 300 сомон. Ина духтарако дуекам 300 сомон буде бо я расветкаи дигарам дора. Кожни болошон эко кожа материалошон клетка куртои вай материалш королевский вай меган ку велюр меган и вай бдай ку боже мой чи вай меган материалша мягкий материал ки хушрӯка хулоса материалш ҳам хай мулоимат хушрӯ гарма какай нақш 300 сомонай ина касе доставка хоҳа марҳамат нависен ни платьёрам ҳаста духтаро мехошон снимаиши бошад не снимаиши да ина духтаро не платьё моде бини чиқа хушрӯ и чанд бошад ирам 300 сомон. Расветкаша ина расветка дошта духтаро ки мех дошта капшондор ая капшондор бидай духтаро
من خواهشمندو خواهش میکنم واتساپ سوداگرم موندم میتونین نویسین. یه چندی؟ 300 сом варзон میکنه. این دو مدل دیگه دخترو نه واتساپ شون نرسیم با ادیل کرده صورت نپرتوین با کورتکوی بالا چند باشه؟ کورتکوی بالا انوایش 400 یان ایناش 420 сом. با دخترو واتساپ شون نرسیم ادیل صورت نپرتوین سراغ را فهموندم دخترو مرحمت خواهشمندو میتونن ایروی سراغ آماده خریداری کنین.